Ассалому алайкум. Мана ани устоди меҳрубон бомдим Муллозуҳур Тоҳирева. Устоди дуошона гифтам ба. Аллоҳ нигаҳбон бошад устода, то дунё бошад бошанд устод. Мо хурсанд ки ҳамихе устодои меҳрубон дорем. Фақат барои давлат, барои халқ хизматанда, дар баробари ино ба тарбияи ино моям хизмат ба истодагӣ. ҳозир устод бо худо хоҳад як 4 мисра сухана метим. худо хоҳад устод як гуфтугузор мекунанд. худо хоҳад мо бо да як гӯш мегирим, бо сафаромой давом метим. ассалому алайкум устодҷон. ва алайкум ассалом. мана устоди меҳрубон, мо шумо як дидоратонро дидам ва як дуотонро гифтам мондем устодҷон. шакр зиёд, саломат бошед, сарбаланд бошед. ҳар як шогирде ки давои устода гирад, албатта вай кораш пеш мерад, чунки вақтҳо бисёр ҳамин ҷавоно устодо дарс мегиранд, меомӯзанд, ҳатто устодошро намешиносанд, барои ҳамин корашро пеш намеранд. мана муҳсинҷон, мана ба қариби мо сафари эрон дорем 12 декабр. зиёда аз 30 нафар олимо, шоирон, нависандаҳо мерем 10 рӯз дар шаҳрҳои Теҳрон, Ҳамадон, конференсияи илми амалии оиди солими дарозумрӣ мешад. шаҳри Кирмон мерем, аз онҷа Машҳад, ҷои Халём, Нишопур сафар кардам, ҷаҳон дидам, рухи пири ҷавон дидам. чӣ қадар одам сафар кунад, ҷавондида шавад, ҳама қадар маърифаташ зиёд мешавад, умри дароз мебинад. мардуми мо баъзеш ҳамин деҳиш, районаш аз шаҳр берун намеранд, китоб намехонанд, барои ҳамин маърифати тиббӣ дар сатҳи паст ҳаст. мана мо дар ноҳияи айнӣ дар даруни сангҳо омадем, як осоишгоҳ сохтем. мана ҳамин ҳар сол то моҳи сентябр кор мекунем, ҳамин сол гармӣ гузаронем, яъне отопленӣ. рӯзи ҷумъа як гурӯҳ мутахассисони вазорати тандурустӣ мебиёнд, шароити мо мебинанд. мо литсензия гирифтагӣ барои дарс додан ба духтурҳо, аз он ҷумла курси гиёҳпизишкӣ, равондармонӣ, сӯзандармонӣ маҳз. духтурҳо инҷо омада як моҳ ҳам истироҳат мекунанд, 3 вақт ҷои хобашо, хӯрокашо, бо табобатам мегиранд, бо дарс мехонанд. ин хеле марказҳои зиёд карданд дар кор. ояндаи илми тиб бояд пешгирикунанда бошад. мо фоида мешинем ки як одам бемор шавад, ман вай табобат кунам. ин тамоман категория тарзи нодурусти системаи тандурустӣ аст. мо бояд аз боғча, мактаб, институт дарсҳои солимгардонӣ омӯзем ки мардум бемор нашавад, умри дароз бинад. ва он барномае ки ман сохтам, чӣ тавр одам бояд 100 сол умбинад, боварӣ дорам ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирӣ мекунанд. ҳамин 2 сохтор маориф, тандурустӣ тағйирот мешавад. чизи асосӣ барои одам саломатӣ аст. пулро ҷамъ мекунед, бемор мешавед, баъди чанд вақт мурда меред ва пул шикаста фоида надорад, дарди шумо намехӯрад. барои мо мехоҳем ки ҳамвақт саломат бошед, умри дароз бинед. ва иттифоқи нависандаҳои байналмилалӣ ва табибон мо таъсис додем соли 1918 ки имрӯз зиёда аз 240 нафар аз 9 кишварҳои дунё аъзо шуда ҳастанд. ва барномаи мо сулҳ дар тамоми ҷаҳон, солимӣ, дарозумрӣ, ҳифзи табиат, дӯстӣ байни халқҳо. мана муҳсинҷонам аъзои иттифоқи нависандаҳои байналмилалӣ ва табибон ҳастанд. ҳар сари чанд вақт омада дар ҳамҷа кам кам дарс меомӯзанд. мехоҳанд ки савии дониша баланд карда ба халқу ватан хизмат кунанд. саломат бошед, сарбаланд бошед. раҳмат устоди меҳрубон. саломат бошед. неки ба мо партид ки ма автом либоси военӣ қитиштем. то дунё бошад бошед устод. мо хурсанд ки аз дидори шумо дуогирӣ омдем. ҳамин дуои устодои гифтагӣ иншоалло раҳмон ҳам инҷо фақат раҳмат мегӯем ғоибонатон ба. фақат моям аз пушмо Тоҷикистон ба пеш. ура!